салом бинандагони азиз, салом мухлисони футбол. Чун даври панҷуми чемпионати мамлакат миёни дастаҳои лигаи олӣ анҷом ёфт, инҷо ҳам назар, фикр ва андешаи сармураббиён ва ҳамчунин мухлисон ва алалхусус коршиноси барномаи мо ҳам дигар аст, ки ҳоло фурсат аст ки эшонро ба шумо маърифӣ кунем. Эраҷ Носеҳов ҳамеша дар барномаҳои мо бо ҳамроҳии боз дигар ҳамкоронашон ҳам ширкат мебарзанд ва имрӯз ҳам мо дар доираи бозиҳои анҷомёфтаи даври панҷум фурсат дорем ки боз ба шумо дар робита бошем ва ҳоло фурсат аст ва даври панҷуми чемпионати мамлакат чун анҷом ёфт. Албатта инҷо ҳам назарҳо, андешаҳо чун баён кардем ки дигаргун буданд ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба дидори аввали дастаҳо ки дар даври панҷум дар шаҳри Кӯлоб сурат гирифт, биномар сабаби номусоиди вазъи варзишгоҳи дастаи хатлони шаҳри Бохтар ин вохӯрӣ дар шаҳри Кӯлоб доир гардид. пеш аз оне ки мон суҳбатро бо коршинос оғоз кунам, ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем дар ибтидо ба сюжеи нахустини барнома. дастаи куктош нояи рӯдакӣ ба меҳмонии дастаи хатлони шаҳри Бохтар рафт. ин дидор барои шогирдони Меҳроб Зурбеков хеле муҳим ва зарур буд, чунки дастаи хатлон дар қисмати дуввуми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. дар зинаи ҳафтум дастаи куктош бошад тавониста ки дар оғози чемпионат бозиҳои хеле хубро доир бинамояд. бозигарони дастаи куктош аз маркази майдон бозиро шурӯъ намуданд ва дар нафасҳои аввали дидор маҳз бозигарони ноҳияи рӯдакӣ талош мекарданд ки муваффақ гарданд дар хати ҳамла, аммо баъдан дар идома шогирдони Меҳроб Заурбеков тавонистанд ки ихтиёри бозиро ба дасти хеш бигиранд. чанд фурсати хеле хуби голзаниро ба миён оварданд. дар инҷо маҳз ҳуҷуми бозигарони шаҳри Бохтарро мебинем. қоидаи бозӣ вайро мегардад дар наздикии маркази майдон ва садои уштаки дуварам баланд гардид дар ҳамин ҳолат ва бояд қайд карда шавад ки маҳз ҳамин вазъияти стандартӣ натиҷа овард ба футболбозони шаҳри Бохтар ки мо шумо албатта ин чизро мушоҳида хоҳем кард. партов мегардад ба канори майдон, баъдан Шарипов аз канори майдон ба туб соҳиб гардид, имконият дошт то партов бинамояд. як дифоъгари дастаи куктошро гузашт, баъдан партов кард ва бубинед ки Наимзода Ибрагим дар мавқеи озод қарор мегирад. зарба зад ҷониби дарвоза ки баъдан дарвозабони дастаи куктош Холиқов Баҳовуддин натавонист ин фурсатро бартараф бинамояд ва голи аввали ин дидорам ба самар расонида мешавад. дар идома дар нимаи аввал бозигарони дастаи хатлон бештар тубдорӣ мекарданд, ҳуҷумҳои хешро созмон медоданд, имкон доштанд ки голи дуввумро ҳам ба самар бирасонад, вале нимаи аввали дидор маҳз бо ҳамин ҳисоб бо ҳисоби 1-0 анҷом ёфта буд. дар инҷо мо шумо бозам дигарбора такрори голро мушоҳида менамоем ки тавонист бозигари дастаи хатлон гол ба самар бирасонад. баъдан аз оғози нимаи дуввум бозигарони дастаи куктош фаъолтар гардиданд. дар инҷо дарвозабони дастаи хатлон ҳолатро бартараф кард, аз назди дарвозаи хеш тубро зада берун месозад. мо баъдан легионери ганаги дастаи куктош Окран Идан дар баргашти туб қарор гирифт. бозиёфти туб аз ҷониби ӯ буд. бо як растиш зарба зад легионери дастаи куктош ки ин ҳолат ба гол анҷом ёфт ва ҳисоби бозӣ дар фурсатҳои аввали нимаи дуввум 1-1 гардид. ва муман пас аз он ки ба майдон баромаданд бозигарони дастаи куктош дар нимаи дуввум тактикаи онҳо дигар гашт ва онҳо тавонистанд аз тактикаи хеш истифода карда ҳисоби бозиро 1-1 бигардонанд. бозӣ ҷолибу диққатҷалбкунанда гузашт бо ҳамлаҳои пайдарпай. мо нисбати ҳамин бозиамро гуфтанем ки омодагимон дар ин бозӣ дар он самт кор кардем ки бисёртар хостем лаҳзаҳои голзаниро ба вуқӯъ бирем дар ҷаримагоҳи ҳариф, чунки 4 бозии қаблие ки мо гузарондадем дар ҳар як бозӣ ҳамагӣ 1-2 бозӣ лаҳзаҳои голзанӣ ба вуҷуд меовардем. имрӯз хурсандиовар ҳамон аст ки мо тавонистем ки лаҳзаҳои голзаниро ба амал биёрем, лекин ғайри чашм дошт он лаҳзаҳое ки буданд бозигарони мо дар лаҳзаҳои зарурӣ ҷавобгарӣ нақс ҳис накардан, ёки саросима шудан, камтар тубро ворди дарвоза кардан натонистанд. дар футбол ҳамин аст, кадом дастае ки лаҳзаи голзаниро ба амал меоварад, тубро ворди дарвоза мекунад, ғолиб мегардад. ва мутаассифона имрӯз ҳамин камбудӣ дар дастаи мо дида мешавад. ва як чизро бояд қард кард ки бозӣ ба бозӣ дастаи мо фикр мекунам ки беҳтар бозӣ нишон дода истодааст, вале дар баъди ҳар як давр бозигарон лат мевардоранд. имрӯз бо чиқаде ки шумо шоҳиду бозигари ҳайати асосӣ мо дар ҳайати ҷавонон иштирок мекунанд, маҷбур шудем ки боз дигар бозигаронро ҷалб кунем. як чизи камбуди мо боз дар он аст ки курсии эҳтиётии мо бисёр кӯтоҳ ҳаст. он бозигароне ки ба бозӣ медоранд мутаассифона дар вақти бозӣ ягон ёрдами худро расонда наметавонанд, баръакс ба зарали даста кор мекунанд. Как видели вы, у нас очень тяжелая игра была. Во-первых, в первом тайме, как вы увидели,
была эта погода, естественно, чуть жарковато было. И плюс дорога, естественно, как вы знаете, 200 километров все-таки это тоже тяжеловато. И плюс погода. Во втором тайме, как вы уже увидели, наши ребята что-то адаптировались. И моменты были, неиспользованные моменты. Будем работать над этими моментами. Да, мы тактику изменили, честно говоря. Мы уже видели, что соперник у нас что-то подсел. И мы хотели, конечно, естественно, на их половине. И, как вы видите, и у них моменты были, и у нас моменты были. Я думаю, что игра хорошая была, болельщики рады. Честно говоря, уже, как говорится, аппетит приходит во время еды. У нас что-то все ничья. Столько моментов, столько этих. Уже, честно говоря, их хочется уже выигрывать. Но все-таки мы дебютанты, мы что-то уже хотим еще лучше результат, чтобы мы показывали. мушоҳида мешавад ки хатлон барои қавӣ кардани мавқеи худаш то андозе таваҷҷӯҳ дорад, аммо дар муқобил бо ин дастае ки мон чун баён кардем, Куктош, ин ҳам дастае ки бори аввал дар лигаи олӣ ширкат варзид ва дар маҷмӯъ имрӯз чӣ назар доред роҷеъ ба рақобати ҳарду даста? дастаи хатлон гарчанде ки наонқадар ба мисли дигар дастҳое ки дар зинои аввал седарнишини ҷадвал ҳастанд ва дар ҷои дуюм ва сеюм рафта истоданд, наонқадар бозингарои касби хуб дошта бошадам, аммо бозии онҳо, бозии тимии онҳо хубтар аст, барои чӣ ки дар ду бозии ки пештар онҳо баргузор карда буданд, онҳо метонистанд дар ин бозиҳо соҳиби як холӣ шаванд, бозиро мусовӣ анҷом диҳанд бо дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд дар сафар ва бо дастаи кемева помери шаҳри душанбе. Аммо ба онҳо муяссар нашуд ва бо як гол онҳо бой доданд ба ин дастҳо ва мехостанд онҳо дар бозие ки дар майдони хуб шаҳри Кӯлоб майдони онҳо бозир ба ҳисоб меравад, онҳо мехостанд дар ин бозӣ ғолиб оянд ва бисёр кӯшиш низ карданд. голи якумро ба дарвозаи ҳариф заданд ва дастаи Куктош низ намехоҳад дар ягон бозӣ мағлуб шавад ва рақобати хуб нишон дода онҳо ба онҳо муяссар шуд ки голи ҷавобиро заданд ва бозӣ мусовӣ анҷом ёфт. Фатҳулло Бобоев, Талер Шомуродов, Наим Иброҳимзода, Холмурод Назаров, Бахтиёр Қаландаров, Умарҷон Шарипов, Ҷамолиддин Зардиев, Далияр Умаров, Мухтор Ортиқов, Парвиз Охунов, Наврӯз Рустамов ва Аваз Қамчинов, Отабек Каримов, ин ду нафаре ки дар қисми дуюм ба майдон баромаданд. Имрӯз ҳам ба ҷараёни бозӣ то андозае таъсир расонид. Ман фикр мекунам як сабқати ҷолиби ҳамон кори имрӯзаи ситоди мураббиён ва маҳз Меҳроб Завурбеков ва Аслиддин Ҳабибуллоев ки дар самти амалӣ кардани ҳамон нақшаҳои хеш бештар мубориза мебаранд. Аммо ҳамон як хотимаи бобарор барои дастаи хатлон дар як чун шумо баён кардед, аллакай дар ду бозӣ ва дар ҳамин дидор ҳам чунин ҳолат ба вуқӯъ пайваст. Шояд ҳамон ҷузъиёт ё ҳамон мушкилие ки бояд гиреҳаш боз шавад аз нигоҳи шумо кадом аст, чӣ гуна? ман фикр мекунам ки онҳо кори хубро анҷом дода истоданд, мураббиёни дастаи хатлон, барои он ки як хел бозингарои онҳо бозингарои ҷавон ҳастанд, ба монанди Наим, ба монанди Мухтор, Аваз Қамчинов низ бозингари ҷавон аст ва онҳо оҳиста оҳиста дар мутобиқ мекунанд бозингароро ба чемпионати лигаи олӣ ва фикр мекунам ки ғалабаҳо ҳоли аз пеш ҳастанд. чун ба ҳайати дастаи Куктош назар меафканем, ин бошгоҳе ки аллакай таслим шудани нест, чун аз ибтидо кам як ташаббусро ҳам роҳандозӣ кардан, ҳайат ҳам хеле устувор, қавӣ, аз як бозӣ ба бозии дигар ҷолибияти ҳамин рақобатҳо ба назар мерасад. Аҳлиддин Турдиев ва боз инҷо Алиҷон Турдиназаров ҳам бисёр ситоди мураббиён як кори беҳтарро ман фикр мекунам ба роҳ мондан ва имрӯз ҳам нову сазоне ки аксари ҳайати дастаро ҳамон чеҳраҳое ташкил мекунанд ки дар лигаи якум ҳунарнамоӣ доштанд ва ба истиснои бархе аз футболбозоне ки чун даъват шуданд ва назари шумо дар ин бора? албатта чиқаре ки шумо қайд кардед, ситоди мураббиёни дастаи тими Куктош хуб ҳастанд. онҳо собиқ бозингарои тими миллии Тоҷикистон мебошанд ва ҳамчун мураббиёни хуб ҳастанд ва ин дар кори онҳо маълум аст. дастаи Куктош якчанд легионерҳои хубро ба дастаи худ даъват кардааст ва ҳамон бозингароне ки дар тими худ як сол пеш доштанд, онҳо низ хуб бозӣ карда истоданд ва дар ҳама бозиҳои имсолаи онҳо маълум аст ки инҳо аз касе намеҳаросанд, наметарсанд ва дар ҳама бозӣ ба ягона мақсад, ба мақсади ғолиб омадан дар бозӣ ба майдон мебаранд.
و چون مشاهده میکنیم بهاءالدین خالقов، احتم خالبویف، پرنس ارتور، محمد جان رحمانov، بعدا مهراج‌الدین مظفرov در دقیقه 67 به جای او به میدان برآمد. عادل بابانظرov، عبدالرسول رحمانov، ایدن اوکران، محمد علی صادقov، شاهنظر نظرov، بعد این عزیزبک سلطانov به جای او به میدان برآمد. محمد شریف سید خوجا، محیدین عادلov، نادر بک ابراهیمov که در قسم دوم در دقیقه 75 به میدان برآمد. و اینجا همون دعوتی اگر اشتباه نکنم همون 3 نفر لگیونری ازبکستانی هم بر رفتی بازی کوکتاژ بسیار یک جالبیت رو به وجود آورد. البته آنها لگیونری که از جمهوری همسایه از ازبکستان به دسته کوکتاژ دعوت شدند، آنها بازیگران خوب میباشند. برای همین نیز یکی از سبب‌های اون میباشد که دسته کوکتاژ خوب اشتراک کرده ایستاده است در موسم امسال. در اول موسم امسال به فکر من برای دسته که بار اول در لیگ اولی اشتراک میکند این نتیجه خوب است. اگر اینجا بیان کنیم از همون جریان رقابت‌های سامان یافته که خطلان و کوکتاژ حالا هم در یک مرحله قرار دارند که تا اندازه ملکه‌شان و استعدادشان برابری را نشان می‌دهد. به این فکر روزید؟ من فکر میکنم که عموما امسال قریب که همه دسته‌های لیگ اولی قریب که برابرند. دسته استقلال، خوجند ممکن که کم برتری داشته باشند و دیگر دسته ها در بازی بین این دسته های یگم پیشگویی کردن نمیشد. به فکر من بسیار دشوار است. بازی میتواند چی به فایده این دسته یا دسته دیگر انجام یابد و مساوی نیز میتواند انجام یافتند. برای این به فکر من امسال دسته ها به غرض استقلال و خوجند قریب که برابر هستند. اما دسته ها تشکر عزیز سلامت باشید. چون یک لحظه بود یک فرصتی که اینجا هم توجه کردیم به بازی اولی دوره پنجم که خطلان در شهر کولوب کوکتاژ را قبول کرد. این بازی یکی از هر دو جانب هم امکان پذیر بود برای بیشتر کردن شماره گل ها، برای تناسب توپ ها. اما چون برابری اینجا هم برادری و برابری باز عیان گردید، نعیم ابراهیم زاده و ایدن اوکران مؤلفان گل چون مشاهده کردیم. اما چون یک بهتر است برای تماشابینان، برای کلی مخلصان که البته پیشگویی کردن نشود که این بازی چگونه سپری می شود و استقلال حتما در بازی مناوبتی غلبه میکند یا کلوب مرکزی یا دسته خوجند. یعنی امروز همون مقاومتی که تا اندازه برابری رو در ردیف کارهای آمادگی مربیان نشان میدهد برای جالب صورت گرفتن چمپیونات امسال هم من فکر میکنم که یک زمینه قوی میگذارد. با بازی دیگر چون توجه میکنیم این واقعی هم قبل از آغاز بازی مرکزی میان دسته های استقلال و خوجند در شهر ترسونزاده برگزار شد. ریگارتاداس با دسته پنشری ناحیه جلال‌الدین بلخی رقابت کرد. آن یأس و ناامیدی ها، آن بسیار مرحله های تیاری که محمد جان حبیب الله خوب بر راه ماند، البته بنابر سبب آماده نبودن ورزشگاه دسته ریگارتاداس هم یک چند بازی خود را در شهر حصار برگزار کرد. اما قدم مهمانان اینجا هم نیک بود و برای صاحبان میدان من فکر میکنم و اینجا توجه میکنیم به سیوژه و بعدا در دایره همین صحبت رو ادامه میدیم. дар мавсими имсолаи футболи мамлакат дастаи ригаартадас аввалин бозии худро дар варзишгоҳи талкои шаҳри турсунзода баргузор кард. бо дастаи ригаартадас тими паншери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дидор анҷом дод. бояд гуфт ки дастаи ригаартадас пас аз 4 даври рақобатҳои лигаи олии кишвар мавқеъ начандон устувор дорад ва бозӣ бо дастаи паншери ҷалолиддини балхӣ барои дастпарварани муҳаммадҷон ҳабибуллоев муҳим арзёбӣ мешуд. дар бозӣ бо дастаи паншер ҳайати мукаммали дастаи ригаартадас дар ин дидор ба майдон омад ва бояд гуфт ки сараввал бозигарони дастаи ригаартадас пас аз як партофт аз канори майдон ҳисобро боз карданд ва дар ин фурсат ҳимоятгар саидхони амрохон тавонист дарвозаи меҳмононро рахна намояд.
вале баъдан футболбозони дастаи панчер тавонистанд тавассути хайриддин турахонов ҳисобро 1-1 намоянд ва ин дар дақиқаи 54-уми рақобат ба қайд гирифта шуд. дар ҷараёни рақобат футболбозони регатадаз имкониятҳои хуби голзанӣ фароҳам оварда партофти Сафарали Каримов бо голи задаи Акбар Бобомуродов 6 дақиқа қабл аз анҷоми вақти асосӣ анҷом ёфт ва дар дақиқаи 88-уми рақобат пас аз 3 дақиқаи дигар футболбози дигари дастаи Регатадаз ҳамлагар Номон Зокиров голи сеюми соҳибони майдонро ба самар расонид ва ғалабаи дастаи Регатадазро дар ҳамин дидор таъмин кард ва акнун мавқеи дастаи Регатадаз дар ҷадвал боз ҳам беҳтар шуд. марҳила ба марҳила албатта Регатадаз чун дар ҳамин курсие ки шумо нишастед дар даври қаблӣ ҳам Анваршо Сунатзода баён карданд ки мо итминон дорем ки Регар ба марҳилаҳои дигар албатта бо муваффақона назар мекунад ва ҳатман муваффақ мешавад ва ин гуфтаҳо ҳам як фоли нек буданд ва чун Регатадаз пирӯз гардид имрӯз ҳам боз дар доираи ҳамин суҳбате ки чун оғоз мекунем аз ибтидо Саидхони Амрохон муваффақ гардид Хайриддин Турахонов натиҷаро боз чун мушоҳида кардем баробар кард Акбар Бобомуродов Номон Зокиров муаллифони голи дуюм ва сеюми дастаи Регатадаз буданд. Имрӯз ҳамун як қадами қавӣ гузоштани Регатадазро шумо дар чӣ мебинед? албатта ин бозии якуми дастаи Регатадаз дар шаҳри Турсунзода дар майдони худ буд ва онҳо мехостанд дар бозии нахустини Чемпионати Таджикистана дар майдони худ таби мухлисонро шод гардонанд ва дар бозӣ ғолиб буянд. Аммо чӣ хеле ки пештар ман гуфтам дастаҳо кадом дастае набошад дар ҳама бозӣ мебаранд ба майдон барои ғолиб омадан. Голи якумро гарчанде ки дастаи Регатадаз зада бошад дастаи Паншер низ рақобати хуб нишон дода голи ҷавобиро зад ва то агар хато накунам то дақиқаҳои охирин то дақиқаи 84 бозӣ мусовӣ буд. Бале, то дар дақиқаи 84 ва 88 ба дастаи Регатадаз муяссар шуд ки 2 гол зада дар ин бозӣ ғолиб шавад. Бозӣ бисёр ҷолиб шуд ва дар охири бозӣ ба дастаи Регар муяссар шуд ки 2 гол зада ғолиб буянд. иллати нокомии Паншерро шумо ҳамчун коршинос дар чӣ мебинед? Ман фикр мекунам ҳамон 5 ё 7 дақиқаи охирине ки албатта барои шогирдони Алиёр Ашурмамадов як натиҷаи мусовиро нигаҳ доштан бисёр муфид буд ки аз сафар ва маҳз аз Регатадаз як имтиёз ситонидан ва ин ҷо ҳаст ҳамон мушкилиҳо ҷузъиёт ё омодагӣ ҳамаҷонибаи ҷисмонӣ ё рӯҳияи футболбозон дар ҳамин ҷараён тағйир меёбад. Ҳаст иллатҳои хеле зиёдтаре ки метавонем баён кунем. албатта ин иллатҳоро ситоди мураббиёни даста анализ мекунанд ва хулосагирӣ мекунанд. Мумкин ки шояд ки ҷароҳат гирифтани дарвозабони асосӣ бошад онро иваз кардан ман аниқ гуфта наметавонам. Ташаккури зиёд ман ба фикри шумо розиям. ҳамин суханро ҳам интизор будам. Дар ҳақиқат як ишорае ки кардед воқеан як нафаре ки нақши калидӣ дорад ва маҳз дарвозабон метавонад ки бар рафти бозӣ як таъсир расонад ва нисфи амали ва муваффақияти худи ҳар як даста ҳам вобастагии бештар дорад аз худи дарвозабон. аммо тактика ва бисёр ҷолибияти кори ситоди мураббиёни дастаи Паншер барои мухлисонаш ва барои албатта аксари дастаҳои ҳариф ҳам намунаи ибрат аст ман фикр мекунам. албатта вақте ки даста медонад ки ҳариф дар майдони худ боз мекунад ва ӯ қувваташ каме зиёд аст, ӯ пурқувваттар мебошад, онҳо тактикаи хосаеро интихоб мекунад. Алиёр Ашурмамадов дар ин бозӣ ба фикри ман хеле тактикаи хубро интихоб намуд ки ва онҳо баъд аз бозӣ дар ин бозӣ ба мусовӣ низ розӣ буданд ба фикри ман. мутаассифона барои дастаи Паншер онҳо натавонистанд ба мақсади худ бирасанд. ташаккури зиёд. ҳоло аз коргардон Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекунем ки ҳамон андешаҳои мураббиёнро манзури мо доранд ки Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ва Алиёр Ашурмамадов баъд аз хотима фикрашонро чӣ гуна баён карданд ё ҳамон дақиқияти сухани шумо ҳам дар гуфтаҳои Алиёр Ашурмамадов бар аъло мушоҳида буд. таваҷҷӯҳ мекунем. дар нимаи аввали бозӣ бартаи рақиб буд. баъд мо камтарак бозиро ром кардем. вақте ки бозӣ дар дасти рақиб буд гол задан якта. баъд дар нимаи дуюм мо уже камтарак сурати бозиро алиш кардем ва голи худамонро задем ва боз метонистем
дубор туп ба паҳлу чӯб зад. Як бор буромадем назадем. Барои ҳамин фикр мекунам ки якун намезанем мо, мезананд ваё. ҳолати дарвозабонамон ҷароҳат гирифт. Барои ҳамин вай бо ҷароҳат борамад имрӯз. Барои ҳамин натавонист то охири бозӣ бозӣ кунад. Агар бозӣ мекард мумкин натиҷа дига хел мешуд. мухлисони мо ҳам хеле вақт буд ки ҳамин бозиро интизор будан ва албатта дар майдони худ бозӣ кардан дар назди мухлисони худ ин фикр мекунам ҳар як бозингар худро дигар ҳис мекунад ва 4 бозӣ ки мо дар сафар кардем 2 бозӣ ғалаба кардем ва дар 2 бозӣ дуранг анҷом ёфт. Имрӯз барои даста фақат ғалаба дар кор буд ва умуман фарқияти надошт. Имрӯз ки дар майдон агар шумо аҳамият дода бошед ки мо дар хати ҳуҷум қариби ки 60-70 минут бе бозингари хати ҳуҷум бозӣ кардем. бозингароне ки дар хати ҳуҷум бозӣ мекарданд дар 4 бозӣ ягон бозингари ҳамин хат ба голзанӣ муяссар нашуд. Барои ҳамин мо имрӯз хостем ки умуман ин бозингарро дар курсии эҳтиётӣ шинонем ва умуман аз курсии эҳтиётӣ ба майдон бароянд. Дар бораи бозӣ ҳаминро гуфтаниам ки албатта дастаи Паншер даста хуб аст ва чӣ хеле ки мо 4 бозӣ ин дастаро дидем дар хати муҳофизат даста хеле хуб баромад мекунад ва 4 бозӣ ки гузаронд дар ин 4 бозиҳо умуман даста кам гол сар дода буд ва мо медонистем ки дар бозии имрӯзам дастаи Паншер аз хати муҳофизат бозиро сар мекунад ва аз аввали бозӣ мехостем бо ҳамлаҳои гуногун чӣ ҳамлаҳои канорӣ бошад чӣ аз байни марказ бошад ва қисми аввал албатта 1-0 буд ва дар футбол имрӯз ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки бозӣ ҳисоби бозӣ умуман охири бозӣ чанд мешавад ва вақте ки бо гол сар додем умуман бо 3 ҳамлагар бароядем гарчанде ки Дороб Эргашев ҳам ҳамлагар нест лекин Доробро ҳам дар хати ҳуҷум партофтем ва чӣ хеле ки дидем Фирӯз Раҳматов ва Нумон Закиров ҳам ба майдон биромад ва ма умуман аз бозии дастаи худ ҳамчун бозӣ ки о ишон додан ин хуб буд барои мухлисон на барои мураббӣ лекин чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст албатта натиҷа муҳим аст. Барои ҳамин натиҷаи бозӣ ман имрӯз хеле қаноатмандам. ва чун ба ҳаят таваҷҷӯҳ кардем инҷо Миралӣ Муродов, Саидамири Саидаҳмад, Ойбек Абдуғафуров, Акбар Бобоназаров, Элдар Эргашев, Сафаралӣ Каримов, Хайрулло Азизов, Исломбек Битураев, Саидхони Амрохон, Фирӯз Қараев ва Вайсиддин Сафаров. ҳаят хеле мукаммал аст. агар мо қиёс кунем ба дастаи ҳам Куктошу ҳам дастаи Хатлон имрӯз ҳаяти Регартадас хеле устувор аст. аммо муваффақиятҳои давраи аввалро аз даст додан. аз нигоҳи шумо чӣ гуна мушкилӣ пеши назар меояд? дар бораи ҳайати Регартадас шумо хуб қайд кардед ки ҳар як бозингарро агар алоҳида гирем онҳо бозингарои хуб ҳастанд ва футбол бозиест ки бозии дастави кори коллективӣ. албатта як бозингар мумкин ки дар як хел ҳолатҳо тағйири бозиро тағйир дода тавонад, аммо дар маҷмӯъ ин бозии коллективӣ аст ва каме вақт дар кор аст ки онҳо бо якдигар хуб ҳамдигар фаҳмӣ кунанд ва дар бозиҳо муваффақ шаванд. ташаккури зиёд. Паншер чун Сафаралӣ Наботов, Бахтиёр Ниматов чун дар дақиқаи 78 ӯро иваз кард Равшан Азизов, Алишери Ҳотам, Абдулатиф Тоҷи Аҳмадов, Хушбахт Миров, Қурбонбой Шералиев, Ҳасан Холов, Шавқат Худойназаров, Мунир Давлатбеков, Хайриддин Турахонов ва Маҳмуд Ғаюров. агар боз ба касбияти ин футболбозон ҳам назар афканем, дар қиёс ба бархе аз бошгоҳҳо то андозаи ҷиҳатҳои фарқкунандаи худро дорад, аммо ба ин нигоҳ накарда ба ҳамин футболбозони маҳаллӣ Алиюр Ашурмамадов як коллективи хеле қавиро мехоҳад ки ба бозиҳои баъдина ҳам сафарбар кунад. аммо Бахтиёр Ниматов чун баён карде, агар мо ҳам ба нишондодҳои умурӣ таваҷҷӯҳ мекунем, дар дақиқаи 78 ки Мавсуф ба майдон баромад ва иллат аллакай дастаро фарогир шуд ва маҳз сабаби шикасти Паншер ҳам гумон мекунам ки ана ҳамин нокомӣ ва ноумедие буд ки дарвозабони асосӣ аз майдон берун шуд. ва имрӯз ҳам ба ҳамин наврасон, ба ҳамин ҷавонон, ба ҳамин чеҳраҳое ки ҳоло Алиёр ҷамъ овардааст, аз нигоҳи шумо метавонанд ки ба натиҷаи дилхоҳ ноил гарданд?
албатта метавонанд онҳо метавонанд ҳатто дар ҳамин бозӣ бар натиҷаи хуб ноил шаванд, аммо чӣ хеле ки дар протокол ин ҳамон фурсатест ки коргардон ҳамонро хеле хуб эҳсос карданд лаҳзае ки дарвозабони асосӣ иваз гардид ва маъзарат мехоҳам ки имконияти идомаи сухани шуморо ман буридам. Марҳабо. ман чӣ гуфтани ҳастам ки дар ҳамин бозӣ низ онҳо метавонистанд муваффақ шаванд, аммо чӣ хеле ки ҳама медонанд дар футбол як хел ҳолатҳо тақдири бозиро метавонанд ҳал кунанд ва дарвозабони дастаи Регар Тадази Турсунзода бисёр бозии хуб нишон дод ва шансҳои хубе ки дастаи Паншер доштанд истифода бурда натонанд, маҳз аз рӯи он ки дарвозабони дастаи Регар Тадаз хуб бозӣ кард ва он нагузошт ки дастаи Паншер аз ҳолатҳои хуби голзанӣ истифода баранд ва баъд аз бозӣ чӣ хел ки мо дар протоколҳо мебинем бозигари беҳтарини ҳамин бозӣ ҳоло он ки дар бозӣ 4 гол зада шудааст, дарвозабони дастаи Регар Тадаз эътироф шуд, бозигари беҳтарин дарвозабони Регар Тадаз дониста шуд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ҳамлаҳои зиёди дастаи Паншер ин ҷо ҳам ба назар гирифта шуд. албатта ҳамлаҳои бисёр онҳо доштанд ва шансҳои хуб низ доштанд, аммо дарвозабони дастаи Регар сади роҳи онҳо шуд. албатта ман фикр мекунам ки он ҳангомаҳои бештар ҳам лозим нест ба хотири тарбияи чеҳраҳои асиле ки ҳоло дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамин беҳтар ба назар мерасад, яъне футболбозони маҳаллӣ бубинед ки на он чеҳраҳое ҳастанд ки дар дигар бошгоҳҳо таҷрибаи ғанӣ дошта бошанд, ба ҳамин ҳам такя карда як дастаи мукаммалро ба монанди ҳамон Куктош ва дастаи Хатлон ки ҳайаташ ҳам аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ хеле қавӣ аст, мо метавонем ки дар ҳамин самт боз муваффақ гардем агар ҳамин марҳиларо бо муваффақона идома диҳем ва ҳамон як масъулияти қавии ситоди мураббиён ҳам дар самти тарбияи чеҳраҳои асил бештар ба назар расад. ва чун таваҷҷӯҳ мекунем боз ба бозии дигар, бозии марказие ки Истиқлолу Хуҷанд дар шаҳри Ҳисор доир карданд. тавассути албатта расонаҳои хабарӣ, тавассути албатта бисёр наворҳои ҷолибе ки шумо ҳам аллакай аз ҳамон фурсат аз имкониятҳои ҷолиби ҳар ду даста ҳам воқиф ҳастед, аммо ба ҳар навбоз таваҷҷӯҳ мекунем як фурсати дигар ба ҳамин сюжаи навбатии ҳамкорамон. ба даври панҷум чун таваҷҷӯҳ мекунем Истиқлол дар шаҳри Ҳисор бозиро бо дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд баргузор кард. омодагии бештар ҷиҳати иштирок дар марҳилаҳои минбаъдаи мусобиқоти ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё барои дастаи Истиқлол заминаеро фароҳам меорад ки аз мавсими имсола ва то ба марҳилаи ниҳоӣ ҳам омодагиро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монад. маҳз ин марҳила барои дастаи Истиқлол заминаи воқеӣ гардид ва дар ҳамаи бозиҳои мавсими имсола бо ҷидду ҷаҳд ва кӯшишҳои бепоён шогирдони Муҳсин Муҳаммадиёв талош карданд ки ҳунари волои худро нишон диҳанд. дар ибтидо дар қисми аввал ҳам Фатҳуллоев барои дарвозабони дастаи ҳариф Алексей Матросов вазъияти мураккабро бештар дар қисми аввал ба миён овард. ҳамчунин дар нимаи дуюм ҳам барои футболбозони дастаи Хуҷанд имконпазир буд ки аввалин шуда ҳисобро боз кунанд, аммо зарбаҳои пайвастаи задаи футболбозони дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд аз сутуни дарвоза каме дуртар аз майдон берун шуданд. ба ниҳоят кӯшиши Фатҳуллоев баъди ба майдон омадани Дилшод Восиёв самар оварду футболбозони шаҳри Душанбе дар даври панҷум ҳам ғалабаи навбатии худро ба даст оварданд. маҳз ташаббускориҳои Фатҳуллоев барои Дилшод Восиёв ки дар қисми дуюм ба майдон баромад самараи дилхоҳ ба бор овард. қисми аввали дидор чун мушоҳида кардем аз Никола Стошич, Артем Барановский, Ахтам Назаров, Сиёвуш Аслоров, Ромиш Ҷалилов, Даврон Эргашев, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Паншанбе, Фатҳуллоев, Шеридин Бобоев, Миколай Зенка. ин ҳайати мукаммали дастаи Истиқлол. қисмати аввалро мо бидуни гол тамошо кардем. фикри шумо дар бораи дидори дастаҳо? дар бораи дидори ин дастаҳо чиро қайд кардани ҳастам ки ин дастаҳо якдигарро хуб омӯхтанд. пеш аз ҳама онҳо якдигарро хуб омӯхтанд ва якдигарро хуб омӯхтанд ва медонанд ки бар муқобили якдигар чӣ хел бозӣ кунанд. чӣ хел бозӣ кунанд. Дастаи Хуҷанд бозиро дар сафар бо чемпиони Таҷикистон бозӣ карда истода буд ва садрнишини ҷадвал буд. Дастаи Истиқлол садрнишини ҷадвал то имрӯз ва дастаи Хуҷанд дар ҷои дуюм буд. онҳо ба
ва фикри ман дар ин бозӣ хуб нишон доданд ва як голи задаи Дилшод Восиев тақдири бозиро ҳал кард ва дар ҳамин ҳолат дар бораи голи задаи Дилшод чиро гуфтан ҳастам чӣ хеле ки мо пеш қайд кардем дар бораи бозингароие ки агар дар алоҳида бигирем онҳо бозингарои хуб ҳастанд ва маҳорати ду бозингар Фатлоев ки партофти хуб кард ва Дилшод Восиев ки аз ҳимоятгарон гурехта ба дарвоза бо як зарба голро зад. Инро мо дар ҳамин бозӣ дидем ки бисёр голи хубро заданд ин ду бозингар комбинасия хубро нишон доданд. ба ҳайати хуҷон таваҷҷӯҳ мекунем. Алексей Матросов, Манучер Ахмедов, Далер Тухтасунов, Хуршед Бекназаров, Ҳасан Рустамов, Бахтиёр Чорев, Эҳсон Бобоев, Дилшод Каримов, Фердавс Чақалов, Акбалей Ҷонс, Ҷаҳонгир Эргашев. Акбалей Ҷонс, Ҷаҳонгир Эргашев дар қисми аввал хеле имкониятҳои ҷолибро ҳам хуб ба мавриди истифода қарор додани буданд, аммо чун вақташон омад накард ва инҷо боз ҳам як нуқтаи дигарро зикр кардам ба мавриди аст. Алексей Матросов комилан барои дифоъ кардани ҳамин натиҷаи мусовӣ хеле ҳам заҳмат кашид. Албатта ҳамон ҳолате ки агар бигирем ҳолате ки Фатҳулло як фурсати дигар дошт. Эҳсон аз даруни ҷаримагоҳ зарба зад, зарбаи мустақим зад ва Алексей Матросов хуб бозӣ карда ин зарбаро гардонд ва дастаи худро аз гол эмин дошт. ва чунин фурсатҳо хеле зиёдтар буданд. Ман фикр мекунам ки ягона бозингари калидӣ дар ҳамин дидор Алексей Матросов маҳсуб меёбад ки бештару зиёдтар хеле ҳамон ҳадафҳо ва мақсадҳои ниҳоyии дастаи Истиқлолро албатта барбод дод ва ҳамин бо ҳисоби 1-0 ҳам бозӣ анҷом ёфт. Ва инҷо паҳлӯҳои дигар ҳам ҳаст, дигар омилҳое ки худи Нумон Юсуфов ҳоло баъд аз нишасти матбуотӣ андешаашонро баён карданд бо ҳамроҳи Муҳсин Муҳаммадиёв ва иллати нокомиашро ва дар маҷмӯъ фикрашро роҷеъ ба бозии марказӣ. Таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло ба андешаи сармураббиёни ҳарду даста. бозие ки анҷом шуд хеле барои дастаи мо душвор буд, барои ки мо бо муқобили яке аз дастаи пурқуввати Тоҷикистон бозӣ кардем, дастаи Истиқлол ки айни ҳол дар ҷануби Африка бозӣ мекард. бозии хуби нишон медиҳад. Он тактикае ки мо ишғол карда будем дар ин бозӣ мисори ҳолатҳо ба гузашт, он ҳолатҳое ки голзанӣ доштем, ҳолатҳои голзанӣ бачаҳо зада натонистанд. Афсус дар қисми дуюм дар охири бозӣ як хатогии муофиқатгорои даста ба гол ба фоидаи Истиқлол анҷом ёфт. Ман ба ин ғалаба дастаи Истиқлол табрик карда дар бозии ояндаи ҷоми Африка муваффиқият хоҳонам. Бозигарои мо афсус ки дар охири бозӣ камакак хаста шуданд. Ба хотири мусоири ин тактикаи мо буд ки мо дар бозӣ якум қисми якум бозӣ мекардем ки дар ин бозӣ бисёртар контратака қапем дастаи Истиқлол. Як ду се ҳолате ки буд ин кор ба анҷом расид, лекин афсус ки он ҳолати голзанӣ буд, даста голзада натонист. Дар оянда дар нақша аст ки 3-4 бозингари пурқувват ба даста таклиф кунем ки даста боз ҳам пурқувваттар шавад ки бозӣ бо ин дастаи пурқувват соҳиби ғалаба шавем. Для нас это очередная игра была первенство Таджикистана, где мы одержали победу. Немножко, конечно, была игра нервная, но нам удалось выиграть. Единственное, конечно, расстраивает поведение некоторых игроков Хаджента, особенно молодого нападающего, который не понимает ни уважения к людям, к старшим товарищам, к тренерам. То есть это я говорю о Эргашеве Ҷаҳангире. баъд аз ин хотима, албатта пеш аз оне ки мо таваҷҷӯҳ кунем ба ҷадвали чемпионати мамлакат, як бозии мавқуф гузошта ҳам пагоҳ баргузор мегардад. Барқчӣ ва клуби марказии варзиши артиши Помир бинӯ бар сабабе ки ҳайати мукаммали ҷавононро ки Барқчии шаҳри Ҳисор ташкил мекунад дар марҳилаи омодагии навбатӣ дар шаҳри Шарҷаи Аморати Муттаҳидаи Араб қарор дошт ва ин бозӣ пагоҳ баргузор мешавад. Ва мавқеи дастаҳо ҳоло ҳам барои бархе аз ситоди мураббиён нигарон кунанда аст ва ҳоло аз коргардон хоҳиш мекунем ки таваҷҷӯҳ ба ҳамон натиҷаи охирини ҷадвал дошта бошанд.
استقلال بعد پیروزی دوری پنجم با 4 غلبه صدرنشین جدول است. خوجند با 10 امتیاز در زینه دوم. کلوب مرکزی ورزش ارتش البته تقدیر بازی که فردا میان برقچی و کلوب مرکزی برگزار می شود شاید موقعی کوکتوش و کلوب مرکزی رو من فکر می کنم در اینجا تغییر دهد. یک امتیاز برقچی معنای آن رو ندارد که دسته برقچی البته در دیداری بعدی هم از خود مهارت نشانه میدهد یا با موسم این سال آماده نیست و چون بیان کرده آنها دو بازی کم کرده به نظر به دیگر دست‌ها بسیاری اکثری دست‌ها آنها دو بازی کم کردگی هستند و میتونن در این دو بازی اگر غالب باشند آنها به جای سوم برند با 7 خود و 3 امتیاز ریگار تداز داشت این مدت در زینه هفتم بود جایش رو عوض کرد. اکنون پنشیر و خطلون دو دسته ولایت خطلون عین حال در زینه های ششم و هفتم موقعشون همانا باقی مانده است و برای تغییر یافتن این البته حالا هم فرصت چون بیان کردیم هست و برقچی و کلوب مرکزی ورزشی ارتش البته در صورت پیروزی برقچی میتواند که البته با تناسب توپ ها در جای همین موقعش باقی ماند اما کوکتوش و کلوب مرکزی همین نتیجه بازی فردا برایشون مفید و مهم است. حتی مساوی برای کلوب مرکزی ورزش ارتش در همین دیدار و با حساب 1-0 یا 1-1 هم اگر رقابت رو مساوی انجام دهد در همون زینه خود باقی میماند در مقام سوم. بله. تشکر برای صحبت و فرصتی هست که همون یک لحظه های خاطرمان فرصتی باز هم درج گردیدن ان همون لحظه های جالبی که دوری ششم چون برگزار میگردد و نظر کارشناس رو راجع به نتیجه بازی های دوری ششم خواهیم فهمید. کوتاه و مشخص از کارگردان بار دیگر خواهش میکنیم که حالا هم برای ما مساعدت کنند که دوری ششم کی در کجا برگزار می شود. بله، پنشیر استقلال این بازی که فردا در ناحیه جلال الدین بلخی برگزار می شود و مشخصا می توانیم بیان کنیم نتیجه گیری میکنیم و کوتاه به نظر شما. فکر من بازی باید بسیار خوب شود برای اینکه پنشیر در میدان خود در پیش مخلصان خود بازی که پیشتر کرده بودند آنها دسته برقچی رو مغلوب ساختند با حساب 2-0 و در این بازی نیز آنها بسیار کوشش میکنند و میخواهند که در این بازی نیز غالب باید. اما فکر من آن است که دسته استقلال البته حق مساوی رو هم ندارد. البته به فکر من در این بازی غالب می آید. تناسب توپ با فکر من یک گل می شود. تشکر. و کوکتوش خوجند چون بیان کردیم که این واخوری باید روز 21 اپریل برگزار می شد بنابر سبب اشتراک در بازی رفیقانه دسته دینموی سمرقند که خوجند پگاه سفر می کند این بازی موقوف گذاشته می شود و کلوب مرکزی ورزش ارتش ریگار تداز روز 22 با هم دیدار می بینند و بازی ها ساعت 16:30 برگزار می شود. در باره بازی کلوب مرکزی ورزش ارتش پومیر و ریگار تداز همین رو گفتنی هستم که این به فکر من این دو دسته هر دو برابر هستند. هر دو دسته برابر هستند چه از جهت بازیگران چه از جهت اون که چقدر با ستاد مربیان چقدر کار میکنند مربیان با تجربه خوب دارند و در این بازی به فکر من با کدام دسته آمد میکند از حالتهای خوبی خود خوب استفاده برده میتوانند حالتهای گلزنی رو همون دسته غالب می آید. ممکن که در این بازی با مساوی انجام یابد. خطلان و برقچی در زینه های پایانی‌اند. هر دو دسته هم تلاششان برای قوی کردن موقع در جدول چمپیونات است اما پیشگویی من فکر میکنم که خیلی مشکل تر است. البته پیشگویی در این بازی نیز خیلی مشکل است برای اینکه یگان دسته در این بازی ها نمیخواهد با باخت دچار شود و هر یک دسته که به میدان میبره خصوصا دستهایی که حاضر در جایهای پایان در زینه‌های پایانی جدول هستند آنها میخوان هر چه زودتر از زینه‌های پایان به بالا روند و در بازی پیش آمده و هر یک بازی غالب شوند. و مساوی رو در نظر دارید خطلان و برقچی؟ ممکن که مساوی نیست شود اما از نگاه شما؟ از نگاه من این بازی به 3 نتیجه میتونه یکی رو اختیار کنید. بگذار مساوی. تشکر. با حساب 1-1 برای تشریفتون تشکر میگویم برای
شرح مفصلی دوری پنجم که ما رو همراهی کرده دوستان عزیز. البته دوری بعدی چون بیان کردیم که البته روزهای استراحتی برگزار می شود و پاکو یک بازی موقوف گذاشته میانی دسته های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و برچی دایر میگردد و پنشر در میدان خود اولین شده در دوری ششم استقلال را قبول میکند. بازی های جالب ما رو در پیش است. برای توجهتون تشکر که ما رو همراهی کردید. تا با دیدار دیگر اطمینان داریم که البته در دوره‌های من بعد باز هم جالبیت و مبارزه‌های خیلی حساس و عبرت بخش رو ما از تمام مناطق کشور باز میتوانیم که توسط تلویزیون ورزش و ماس برنامه شرح بازی منظور شما کنیم. باقی سلامت و سرفراز باشید.